салом алайкум дӯстони азиз, салом алайкум бардорон. Ин масъала бо шумо доктор Берӯз. Ҳамеша тавсияти хонум бошед. илтимос мекунам аз ҳама шумо бардорон, видео ҳатмӣ аст, срочна илтимос бародарон, видеоро лайк бимонед, чунки дигар бародарон мо бинанд. дӯстони ва бардорони азиз, чуноне ки шумо медонед, имрӯз дар тамоми расонаҳои ютуб видео баромад ки бародари моро мисол Коля Тоҷика қайдан маҳкам карданд. Аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, номеро додараш картаи Сбербанк мондагӣ аст, кадми чӣ қадаре ки метавонад мирад 5 рубля, 10 рубля, 100 рубля чанд қайм метавонад. Илтимос аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. ҳам бародар ба ки мақсад мурдои шуморо дар ҷо чӣ хулигани чизе ки буд ҳамаи моро дастгир мекарданд. ман медонам ки бародар бора бо бинад ки мақсад шумо падишка кардед бо дӯстдориш ба нисбат ба халқи худ боз зиёдтар мешавад. ман бовар дорам ки бародари Коля Тоҷика подстава карагиян, ира ҳама медонанд ки подстава карагиян. ҳар ки медонад ки бародар худаш мисол 7 кӯдак дорад, медонед бародарон. вай бечора шаба шаб намегуфт, рӯза рӯз намегуфт, то мерафт ҳамин мақсад дар ҷое ки як тоҷика мезадан, ягон тоҷика кидат мекардан ку пулошона мегирӣ медодед. шумо худтон шоҳиди ҳодиса ҳастед ки масалан видеош мисол мебуромад баромад мекард, пули ҳамаро медод. аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ман ҳамчун доктор аз эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дастгирӣ кунед, кӯмак кунед ва дигар бародарони блогере ки ҳастанд илтимос кӯмак кунед. мо агар якҷоя як шавем, иншоалло моро ягон кас ягон кор карда наметавонад. Фарокардан лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ бе 100 000. аллоҳи меҳрибон нигаҳбон бошад. Тансияти хонавод бошед.